Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чӣ хеле мардуми тоҷик. Кани эфирая гуфти ҳамун гапҳои худам титу тунук кунен. Эфирая титу пит кунен, титу пит. Ва алайкум ассалом. Лос-Анҷелес, салом алайкум. Ватсаптон. Чо карай ватсапон? Ватсаптон кор дора. О, кор дора. Э, занг назан. Э, срочно, оз ман дар эфир мохи нав ёфти вақта. Ватсапи авиакассам да нависон. Чӣ мекунам? Баъди эфир зангт мезанам. Ватсап ма нависон 400 00 95 25. О, акай Ҷамшед, акай шери нарам, салом алайкум. Хӯрдан рӯ ба рӯ нест. Рӯ ба рӯ мумкин нест. Не, акая нависам 400 00 400 00 95 25. Лаббай, лаббай, шери Аллоҳ нависондагӣ, лаббай, бародарҷон. Дар чӣ нависем? Инҷа ҷой нависонда надорам ман. Шумо метавонед нависонда, ман не. Эфири ютуб да ман фақат гап мезанам, тамом, нависонда наметавонам. Шумо нависонед, нависондагӣ шуморо прикрепить карда метавонам. Худам нависонда наметавонам. Ва эфири инстаграм дар худат менависем. Салом алейкум, ҳоҷӣ, зинда бошӣ, раҳмат. Номери Тоҷикистон плюс 992 400 00 95 25. Акай Ҷамшед, чӣ ҳол дорӣ? Алҳамдулиллоҳ. Кадом Ҷамшед? Акай худам. Салом алейкум, брат. Ва алейкум ассалом. Э, диета ду мардум хела шуд, дига овқатои хеле намехӯрам. Овқатои бамаза. Меша, алҳамдулиллоҳ, раҳмат. Румаймо Носирова, салом алейкум. Нома бин, Румаймо. Хеле номам буда, а? Румаймо. Саломат бошӣ. Мироншо, саломат бошӣ, Мироншо Одинаев. А бача, эфира я топ да брорен, лайк камонен, ам болоро нигоҳ кунен, лайк каюхи лайк камонед. А бача, лайк камонед. Лайка пахш кунетон. Эфирам топ ба барояд. Не, барояд, не, барод. Эфирам топ да барод. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. О, Коля Тоҷик ҳамин рӯз ҷанозааш буд. Инна лиллоҳ ва инна илайҳи роҷиун. Бале, Коля Тоҷик вафот кард. Ин рӯз ҷанозааш буд. Я зани арабӣ бой бигир. И и и и и и и ёш ман ме Э, акай Ҷамшед, салом алейкум, ака. Чӣ гуфте сай? Додош ҳози шумо хеле гап мо а бача ҳам иҷозати ба помон гашта надорем, биё ғаму натиен. Салом алейкум, Исмоилҷон, яксола виза кардан мумкин? Не, не, намеша. Масъалаи ҳоҷи Комрон кардан пагоҳ назди Аллоҳ чӣ ҷавоб медиҳед? Чӣ ҷавоб медиҳед? Ман лези накардам ягон чи, бори манам нак ягон чи, гапа да манам нанавис. Мегирам видеоҳома намехел мезанам дар пешонит, нафасат маҳкам меша. Ба факту исбот биро гавзан. Номи мана нанависта ҳар ҷоз. Сбори ҳоҷизезе чӣ шида? Ҳамин бега бояд бироя, ҳар ҷо навист. Максимум ҳамин бега нашава пага. Майли, гап нест. Коля барвақт бандагӣ карда буда ё ки наздикӣ қати? Э, Коля хела буд бандагӣ карагиша, нав ҳам поля холӣ шуд, нав мурдаҳоро бироваранд, мурди Колярам бироваранд. Ҳоҷи сбори ҳам ҳоҷи братишка чӣ решение бировард? Ҳам бега ё пага, максимум пага саҳар ё ҳам бега мепартоем. Сбор дар канали Ҳоҷизезе худаш ва канали акай Мансур Нигматов бояд бирояд. Баъд мумкин канали мандам бирояд, а? Агар мана соавтор монану гуфтию гапо қабулум кунанд, мемонанд манам соавтор. Билет чанд сум шуд? Билет ки ҷо? Худу чӣ хел гаштагӣ? Худу чӣ хел гаштагӣ? Худу чӣ хел гаштагӣ? Нависта чӣ хел, чӣ хел гаштагӣ? Я сағири беспредели кӯчагарди иним хеле ҳар рӯз ай идар ба идар, ай дар ба идар, иним хеле. Салом алейкум, ака Исмоил, мо ба маҳрам метавонем умра рафта? Ман 3 сол шуд. Ман ака мулло нестиму, не ки меган намеша. Ҳамиҷа аҳли илм ҳастанд, меган намеша, бемаҳрам набиёянд, меган. Ҳаракат кунен, ҳама каса ёрдам кунен. Майли, гап нест. Бояд канали ҳоҷира ёбем, ака. Канали ҳоҷӣ дар ҳамо Телеграм аста ку? Э, дар Инстаграм ва Инстаграм доро, Инстаграм да аста. Барои Коля Тоҷик фақат дуо кунен, халос, тамом, гапи зиёдтӣ дар кор нест. Темаи Коля Тоҷика маҳкам кунен, дуо кунен, монен ҳамин бега бегаи аввалаш аввали дар хок қарор доштан шай, дар қабр қарор доштан шай, дуо кунен, Аллоҳ қабрша пурнур кунаву гуноҳҳои кардагиша Аллоҳ бахшаву Аллоҳ раҳмату мағфиратш кунаву дар номаи аъмолушу корое ки мекард, агар хайре дошта бошад, дар номаи аъмолуш нависонда гардона шаву. Дуогӯ бошем барои бародармон Коля Тоҷик Комрон. Темаи Коляро маҳкам кунед. Ман намехоҳам дар ин бора бисёр гап занам, баъд бози баъзеҳо мегӯянд ки Исмоил хайб қапидеста бу. Мегӯянд Исмоил бо хайб қапидеста ай тема. Барои ҳамин лучи дар кор нест дар ин бора гап задан, фақат дуо кунед, халос. Ҳоҷӣ ҳами бемаҳрама гӯ мара намегиранд якҷоя бирем. Ваҳдат Акай Ҷамшед, ку навис ягон чӣ? Чӣ ҳол дорӣ? Э бача, савдо чӣ хела, корбор чӣ хела? Узр пурсем дар пеши кӯдакои Ҳоҷи Комрон, шояд Аллоҳ шуморо бахшад. Исмоил, гапум дурустай ку? Дар ки ҷо гапу дуруст? Ман чӣ гапи хато гуфтам? Ман чӣ кори нито кардам? Дар ки ҷо зид буромадам? Дар ки ҷо гап задам дар бораи Коля Тоҷик? Ай худо наметарсӣ, иқад тӯҳмат дорӣ мана? Я Аллоҳ, хорат кунам ба ҳамин тӯҳматҳои карагӣ. Ман чандин роҳбаладорам, мега, роҳбаладорам муроҷиат кардам, розӣ нашидиянд. Дар чӣ масъала? Дар масъалаи бемаҳрам омадан? Охи дуруст неста. Ассалому алайкум, акай Ҳоҷи Исмоил, дар ҳамун ҷоҳои муқаддас бародар, дар ҳаққи ман як дуо кунед, илтимос. Ман номам Зафар. Алло дар касбу корот баракат диҳад, акай Зафар. Дар дил чӣ нияти неке дорӣ, Алло ба ниятҳои некат расонад. Дар ресои шумо ҳастанд занои бемаҳрам, ака? Якта нимта меғалтан, ака, папал мешаванд, нест тайгӯем, дурӯғ ай гап. Мебиёянд, якта нимта мебиёяну ба иҷа мебиёянд, ба мо иқа мефаҳмонемшон, ба мега: кошки як каса мегирифтим, меомадум қатим, кошки як додарма меоварам қатимам. Хеле гапҳо мегӯям, бо меша. Алҳамдулилло, дар Рамазон даҳи охирон аз Душанбе чанд пул? Даҳи охирша намедонам, як моҳи Рамазон пурра, як моҳи Рамазон, 41 рӯзи Рамазон, короче, 1800 доллар. Короче, пурра моҳи шарифи Рамазон ба 10 рӯзи дига боз зиёдтиш. Як моҳи Рамазон 30 рӯзай ку. Хулоса, ҳами 1800 доллар, як моҳи Рамазон пурра 1800 доллар. Ака Исмоил, ман як зани шавҳардорам, ман шуморо ҳамчун додар як ду суол дорам, чӣ хеле кунем қати шумо? Саволҳои исломӣ набоша, барое ки ман мулло нестам. Саволҳои дунёӣ боша, созум дар ин масъала. Шу саволҳои исломӣ набоша, масъалаҳое ки фиқҳ дар часпидагану саволҷавоби исломӣ, ман намедонам, савол савод надорам. Ман саволам дар бораи вызов, худу чӣ хел гаштагӣ? Гуфтум ку, бародар, сайёҳӣ гуфтум ку. Салому алайкум, соз тинҷи ҷиноят. Воҳ, и кияи, и кияи мана шинохт, ба номам нависон. Лутфулло, а Лутфулло ҳам хизмат ми. Э, салому алайкум. Э, мо колера, Алло раҳматаш кунад, темаи шукнӣ, ҳами бемаҳрама гу. Ина я ваҳдатӣ, занаш мурдагай, гириш яҷоя сими қалимша ҳаҷ мерем. О, машаалло, акаҷон, мегӯм хаб кунум, намеша. Чӣ вақт хаб кунӣ? Хеш ба ҳолат, брат, хуш ба ҳолат, брат, дуогӯ бош дар ҳақмон. Иншаалло, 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 акай Ҷамшед. Ака, дар Питери? Не, не, дар Макка. Не, саволҳои исломӣ не, саволҳои дунёӣ боша, нависонен, ҷавоб метем, иншолло. Созум, дар ин гапи дунёӣ созум. Хай, майлиш, ака. Салом, ва алайкум бассалом. Умарҷон, нависон, охи чӣ масъала буд? Нависон, низо накаш, охи нависон, ҷавоб метиҳем, иншалло. 1800 доллараш чанд қай тоҷикӣ? 1800 доллараш тоҷикӣ чанд қа мешавад? Короче, ози нӯҳсад, нӯҳсадай, нӯҳсада ё 910, чӣ қидай доллар? 900-ай, ба фикрам, аки 900, 900, ҳазору 16 ҳазоруш, 16 ҳазоруш 2000, 18 ҳазоруш 2000 доллар мешавад. 18 ҳазоруш 2000 доллар, значит, 1800 доллараш 16 000 сомон мешавад тоҷики қатӣ. Исмоил. Омада будем дар ҳамроҳи шумо, бародарои Жуковский, ҳамроҳи ман омадагио. 17 соат ман монкарана дар аэропорт, чӣ хел азоб кашидем. Э, ов наёфтем, мехӯрем. Рафтем, ай ови чӣ хӯрдем дига? Ай ови раковинаи аму чӣ, ҷои пасудашӯишон буд, ҷои дастшӯишон буд, намедонам. Дига ови хӯрданӣ надодан мона. Э, Аллоҳ хоршон кунад, ба хок супоридан. Машаалло, омин, омин. Ака, бародарам дар Красный Село ғалтид, я падар тоҷик хидмат 25 те гуфт, як ҳафта роюш мекунам гуфт, пула гирифт, додарам 20 рӯз истод, айсар худам билет гирифтам, роюш кардам, қариб мамашкара давлен зад. Чӣ кор кунем, бародарҷон? Ба ассалому алайкум, акаҷон, мегӯм хаб кунам, намешавад. Дар бораи Коля тоҷик дорам, корро мо ташкил мекунем. Хай, кине, чӣ кор? 8 моҳ шуд, пула намета, ака. Кӣ? Салому алайкум, 27-ум аз Тоҷикистон чанд сум ҳаҷ? 27-ум аз Тоҷикистон 1500 доллар, ай намедонам, 1400 доллар, ай миқа. Ай Тоҷикистон, ай Тоҷикистон намедонам, аз зиёд. Ай Тоҷикистон 14 000 сомон, ай миқа. Ман 3 сол шуд, нияти умра кардам ва маблағша ҷамъ кардам, не ки насиб кай боша, Худованд медонад. Аллоҳ омадан ба ин ҷои муқаддаса насиб кунад. Ака Исмоил, як дуо кун дар ҳамон, дар ҳамин эфири, дар байни мардум. Чӣ дуо кунам, бародарҷон? Аллоҳ баракат диҳад дар касб короту, дар дили чӣ нияти неке дорӣ. Акай Исмоил, Насиме ки очаш бисёр гиря кард, ҳамун бачаро ҷангда бурда бошанд. О Оҷӣ, дар Питер қуртобхона бисёр мерафтум, ман мана мешиносӣ шумо. Ҷумабой, салом алайкум, акай Ҷумабой. Ҳамун Ҷумабое ки узбек буд, ҳамун бача бошӣ? 8 моҳ шуда, ма пула намета, ҳамиҷара чорникадай, ҳамуро данёшо мепартум. Не, ман дар ҳаҷм намекунам, Бахтиёрбек. Дар ин заминои муқаддас хеле чизоро партофтан хуб нест, ака. Салом, ака, ту дар куҷо зиндагӣ мекунӣ? Ман дар ин раҳу рӯ гаснисода инам хеле аз сози. Ака Исмоил, саломатӣ хуба? Муҳаммадҷон созай, алло аз шумо розӣ боша. И кия Муҳаммадҷон пурса? Муҳаммадҷон дар Тоҷикистон кистӣ? Салому алайкум, хубен, ака Исмоил? Меша, раҳмат. Касе дар масъала набоша, Аллоҳ хорш бикунад, кӯдакош ранги кӯдакои ҳоҷи Комрон бепадар бишавад. Омин, омин. Гунаҳгори асил бошанд, ҳо, омин. Ман аз Душанбе мешам. Ҷумабой, Ҷумабой, ростӣ дар хотирам неста, ӯ қадар хотирам нест. Исмоилҷон, Исмоилҷон, моҳи шариф ният дорам. Гап неста, биё, ака, ҳамҷа хизмат дем, шериналло. Салому алайкум, ҳами умра бирем мешава, бесем фарзиро? Не, намешава, намешава, хеле риск накунед, пултон месӯзад. Ай граница берунем, оҷи. О, акай Давлат, салому алайкум, чӣ хеле, ака? Ай граница беруноша гир, ака, бин, дидан гир. Салом, шери дара муҳоҷирот ҷаноза карданд. Бале, ака, дар замини муқаддас дуо кун, моро ба ҳамон хонаи муқаддас насиб гардонад. Акаҷон, шуморо ба хотири Аллоҳ нақс мекунам. Ҳазор раҳмат, саломат бошед, иншаалло. Эй мардум, биен, бас кунен ай пушти Комрон гап задан. Бале, монен, ам бародар рӯзи аввали дар хок будан шай, монен, ором хоб рава. Оҷи, дар ҳаққи ба розии шумо дар ҳаққи мо ва оилаи мо дуо кунед, иншаалло. Гунаҳгори ҳастӣ, иншааллоҳ. Ҳамун бачаҳо гум мешаванд, ҳамашона ҷангда мебаранд. Шумо ҳамин бачаҳоро насиҳат кунед, ҷанг нараванд, ҷанг нараванд. Савоб мегирем, савобам мегирем, оне ки гуноҳам мегири, охи, хеле гуноҳҳои дунёӣ мекунам, қавракта мекунам, мегуфтанд. Ман ҳозир дри лифт медурам. Связь соз шуд? Соз яка, хуби тенҷи. Чӣ хеле? Соз нағзи? Салом. Дри лифт омадам, связь гум шуд. Гап неста, гап неста. Кани зарадник. Ёр зарадник ки телефоном қариб вақт прямой эфир мемурд. Ҳар чиз. О, амирӯз гул карам шад, алҳамдулиллоҳ. Амирӯз ҷанозаш гузашт. Холера? О, дар шаҳри Ҳисор ҷанозаш гузашт. Дар турма мурдам? Не, дар ҷанг. Дуо кунем барош, бародар. Ҷанг рафта буда? О, дуо кунем намозотон. Вай ҷанг рафта буд, ай турма ҷанг рафта буд, короче. Ака Исмоил дар хона. Майли, гап нест, иншолло. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Камбағал я илоҷ кунед, барои ин хонаи худоро зиёрат кунанд, савоб мегиранд иншааллоҳ. Чӣ хеле кунам, бародарҷон, охи ҳисоби худам мегӯй роиш кунам. Ӯ қапулдоре нашидам озе ки ахи ин кора кунам, гуфтиам гапо оилӣ қатъи кор кардистам. Салому алайкум. Оҷон, ман на китоб дар кор, чӣ хеле кунем? Чӣ хеле китоб дар кор, ай бародар? Китоб чӣ? Салому алайкум, ҳоҷи Исмоил. Бо алайкум ассалом. Привет, привет. Заряди айфон. Зарядники айфона биёред. Ави гап ака топ дайлеки оля. Лекин ҳамунҷа момент хапидагӣ да, ҳами гапаку, ҳами гап ака, ҳами точкаш хапидагӣ. Салому алайкум ака. Гачи я история шидага, ина нақл накунам, а, ай ба. Э биё нақл кунам ё накунам? Ай ба оз меган хича нишон дод, даф ку. Короче, салому алайкум, я одама монда будӣ, гум шидагӣ буд, чӣ шидам? Э, ман ҳар рӯз я одам мемонам, бародар, кадом шуда назар дорӣ? Ҳоҷи, дар ҳаққмон дуо кун, мо ҳам хонаи маро зиёрат кунем. Омин, иншаллоҳ, раҳмат. Ва саломат бошӣ, саломат бошӣ. Ман аз шаҳри Ваҳдат, чӣ ба тенҷӣ буд? Номером дар ҳамин видео аст, ҳамин эфири аввалаша тамошо кунед, номерома гуфтагиам. Нақл ки мо ҳам бифаҳмем. Шерои дар. Ака нақли айфона кунам? Зарядники айфона биёрем, на? Салому алайкум, ва алайкум ассалом. Салом, ва алайкум ассалом. Ҳамин худат нависонда, ки ҷои чӯ ягон проблема карем? Ҷома нагум ба сарам биёӣ, бо ягон метарсман. Ман ки ҷо меёбем китобро, ман намефаҳмам. Ягон муллоро гӯё ман намедонам китобро, ман ҳамин Қуръонро мехонам. Ҳаваям калимаҳош часпида часпида. Ака Исмоил лаба. Саломат бошӣ. Ҳоҷи Мозаряника, ҳамон Марҳамгула хорша корша чӣ шид? Марҳамгул кияй? Дер кари, Акрамбой, вай рафт, рай даст додӣ, тормоз бидӣ. Ҳоҷӣ, дар ҳаҷи умра чанд дута фарз? Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Акай ҳоҷӣ, ҳамон одами гум шуда Фархор буд, асои Файздин чӣ шид? Намедонам, бародар. Охи ман видео карда, номерои телефоношонро мондагим. Ягон хабар шава, мегум тона. Салому алейкум. Ва алейкум. Шуморо ҳар рӯз тамошо мекунам, ая Хуҷандием. Худованд умртонро дуруст кунад. Одами ба нурем, бо инсофен. Раҳмат ба падару модартон, ҳамин хел бачаи шери тоҷика калон карда. Ай, машаалло, гапҳоро, ана и гапҳо зур, и гапҳо да якта лайк монед. Ман блогерам, мана лайк монед. Граница рафтан рафта, телефон номер, граница телефон номер надорам ман. Сообщениҳои ман нахондӣ, Ҷумъабой, хондесам ку, бародар. Салому алейкум, дар ҳаққи кола тоҷик дуо кун. Иншоалло, дуо мекунем, кардем, чанд бор дуо кардем, бо иншоалло дуо. Билет чанда, акар, рӯзи 31-ум айкиҷо? Барои билет дар ватсапи авиакассам муроҷиат кунед. Салому алейкум, ҳоҷӣ. Охи дили ҳами таксистҳо мегирата. Бигардем дига, ҳами хел гушна ташна. Салому алейкум. И касе ҳаста дар Душанбе точно таксиста? Таксиҳои Душанбе ё таксиҳои Питер? На, шансум рафтам. Ака, ай киҷо, ай Москва ё ай Тоҷикистон? Ака Исмоил, чӣ ба ман намедонам. Охи, савола чӣ ба дар ман метиҳед? Ҳоҷон, китобҳои дар китобхона ҳаҷ ҳастанд, фақат харидан таркор, сумуш мушкил нест. Охи ман намефаҳмам, равм кадом китоба гирам, ман нафаҳмам. Охи наметавонам арабиро хонда қасо. Салому алейкум, бобои ҳоҷӣ. Хурмо чӣ хел заказ? Хурмо киҷо заказ кардани? Москва, Москва осон рӯй кардан, Тоҷикистон камтар хинда. Салому алейкум, додари апа. Ва алейкум ассалом. Сози нағз, додарҷон, меша, раҳмат. Мондум, шумо дар миллин лайк, дар миллион лайк меарзонед. Э, гап нест, кани миллион лайк монде. А бача, 26 дона лайк айку, чӣ хел миллион лайк мегӯед? Ака Исмоил, мара шум се сета кардагиай, мегам, ман тра сар надодам, чанд бор мегумша, ба калла намегирад, чӣ кор кунам? Рав, як шӯи дига ку, дафш ку, хеле шӯи беномуса. Рав пеши як мулло, рав пеши муфтиёт, рав пеши муфтиёт, муфтиёт рав, ин масъаларо муфтиётда муроҷиат кун, муфтиёт ҳал кунанд. Ман қабристон медонам масъала, ман надонам, мулло набошам. Салом. Шумо ҳамин блогера қати мулло фарқ карда метавонед? Блогер, ман блогер, мисол, ман блогерам, ӯ марда ки дар кун шиштагӣ мулло, вай блогер, ман блогер. А бача блогер, я саволи чӣ тие нахо. Салом дар Масчо. О, мардуми Масчо, мурам шумо ба чихе. Ҳоҷи, шумо аз куҷои Тоҷикистон? Ман аз Ваҳдат, бародар. Ами чанд бор шу ҷои манам пурсидесен, мегум, бо мепурсед, мегум, бо мепурсед. Ай бача, ҳамин мардуми тоҷик, ба фикрам, ҳама медонам ман айкиҷо. Бале, коля тоҷик гузаштам, бале. Салому алейкум. Як права ёфтум, як история намекунӣ? Мекунам, дар ватсапам рӯй кун. Аз Питер билет чанд сум Душанбе? Бародаро, барои билет дар ватсапи авакасам +7 952 225 69 33, ҳамин ватсап да нависен, мега. Душанбе 90 90, о, Душанбе 90 90. Салому алейкум, таксистои Душанбе, оши 20 сомона да биен, оши 20 сомона да шери даре мезаде оша. Ози боша, аку, ози боша, иҷа монем, як тавақ шава печонем. Ман как раз диета ду, диетара занем, ҷазир кунем, диетара титу пича бурорем. Ози ман як ҳафта шуд диета ду, мардум, худ хароб кардистам. Ҳичи хароб шудам, охи метова хароби ё не? Иқа худма хароб кунам, мегӯм, слишком чизи калони бад шудам, пири бад шудам. Шумо мана бинем, мешиносем. Машаалло, хай, бародарҷон, касе бошӣ набошӣ, зинда бошӣ. Симиганҷон, зинда боше мардуми Симиган. Симиган ба пеш. Э, гап то надорум, мардуми Симиганҷ. Бой оҷи, да ҳаққи ман я дуои хайр кун. Салом алейкум, я прав. Майли, рӯй ку мекунам, бародарҷон, рӯй ку мекунам. А бачам Борзҷон, ами гапа я бор нависи, бас навис, рӯй ку мекунам. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Симиган пе саломат буги, никоҳш ку. Э, бача, шумо ба худо қасам, соз дезде. Салом алейкум, давда масчо, мардуми масчо зинда бошен, мардуми масчо, масчои кӯҳӣ ҳаматон зинда бошен. Оҷи, ина худ магу бия бигирам ша. Оҷи, ай Ваҳдат гу зангира. Ай ҷои Ваҳдати, Акрам Қаҳоров, ай ҷои Ваҳдати. Салом, ака, як прав ёфтем, я история нам. Майлу мекунам, а бача, бас бидаги, я бор навистед. Ой, чалам гӯшт. Мекунам, мекунам, история мекунам, рӯй кинен, мекунам. Майлу мекунам, аму правара история мекунам. Ина ҷавоб та гирифтӣ? Муборизҷон, мекунам. Ҷавоб та гирифтӣ? Майли, история мекунам ша. 400 00 95 25. Салом алейкум, ака Исмоил, зинда бошӣ, саломат бошӣ. Оҷи, ҳамун муллоро бугу Бухорӣ да. Э, ошино, э ки, аки Аҳмад. Я одам нависонда ки ҳаминҷа, короче, Бухорираву Саҳиҳи Бухорию бо як китоби дига, короче, арабиш дар кора мега, ай Макка меёба мега. Нестай? Не мега, намеёб. Хурмо хайр карданем, бародар, чӣ хе кунем? Гир хайр кушо охи. Ака, кафера маҳкам кард. Эй, о, банкрот шудем, халос, кафе тамом. Билети умра чанд сум шуд? Ай Тоҷикистон ё ай Россия? Ҳаҷи фарзӣ чанд? Ай ҳаҷи фарзӣ фақат ай Россия дорем, тамом, дига ай ҷо надорем. Амурам 200 одам дар ҷо дорем, 5200 доллар. Ҳаҷи фарзӣ. Тоҷик дар ҳама ҷо бояд ба номус бошад, зинда бошад. Саломат бошед, ҳоҷӣ, шаурмахои рӯзи ҷумчи Маяковский. Не, ҳамун бари шавермахона дар қуртобхони ман буд. Насчёт Коммунаров худат дар. Салом алейкум, ҳоҷӣ, номерои худ дар кора. Номером 400 00 95 25, чанд маротиба навистам, нахондем. Хондестам, хондестам. Саломат бошӣ, Исмоил, гапа надорам, даст иншалло. Хоб, хоб, баракати Питери, саломат бо чала гуфтӣ. Ай шеридарей. Салом, бобои ҳоҷӣ, дар ҳаққи мо дуо кӯ дар пеши хонаи худо. Гап не, ман зангир дар Питер, биё Қаратобхона. Акай Ҷумабой, саломат бошӣ. Ҳаҷи фарзӣ чанд рубли Русия? Ки, акай Аҳмад, чанд рубли русӣ мешавад 5200 доллараш? Ба пули русӣ. Ака, хурмо Тоҷикистон чӣ хел заказ кунем? Намедонам. Ман наметавонам Тоҷикистон хурмо рой карда. Салом, ака, ҷин кадом вақт ба одам медурояд? Хондани Қуръон ҳарфи кролик мисли ҳарфи арабӣ свобода дора, илтимос. Э, ман мулло нестам, бародарҷон, ичи саволоро чӣ саволо ай дар ман метӣ? Ҷин ман ай киҷо медонам дар ту медуро, чӣ хеле медуро, ба киҷот медуро? Тоба карам, худой. Ай ҷин пурс, чи ай ман мепурсӣ? Сколько там будет расход? Вы сможете мне сказать? Алейкум. Ҳоҷӣ, илтимос, ҳоҷизода. Майли, иншолло. Россия ҳаҷи фарзӣ. Ҳазор рубл да, короче, 440 000. Ҷин кай медуро? Ай, ами саволе аст, оромӣ ҷавоб диҳам. Ин савол да бояд ам хе грубо гап занӣ. Ранги ам ака бағада. Кай Питер мебиёӣ, додарҷон? Питер ростӣ намерам, ният надорам рафтан да. Мумкин ягон вақт равам, вале ният надорам. Ҳоҷӣ, як ҳоҷӣ гум шуда буд, амакама не наёфтем ша. Салому алейкум, ҳоҷӣ, худот метавонӣ чӣ ба ҷина я одам ресода, худ ҷина бировар метавонӣ? Астағфирулло, як гап дар астағфирулло. Салом ҳоҷӣ, салому алейкум. Кори ҳоҷӣ шукаде. А бача, риш мондем, ба мулло шудем, ба шуморо риш маъқулай, ман мондам. Охи, и мега як метр сала, кай сала бастам? Ака, ҷанозаи Коля кай буд? Ҳамин рӯз. Мурад ҳоҷӣ, ҳами кафеи Питер чӣ шуд, басш кардӣ? Э, короче, кафеи Питера як одам да фурӯхтем, ба гуфти худмон. Ними пулмона дод, ними пулмона надода, кидатмон кард, грех рафт. Бо айдасти ва як одами дига гирифт. Короче, бо айдасти ӯ як одами дига, бо як одами дига гирифт. Ӯ кафе баъди ман сеюм дастай, чорум дастай, то хурдесай. Короче, пули мана надода, ӯ одам грех рафт, СВО рафт, намедонам, қабристон рафт, ки ҷо рафт. Короче, гум шуд. Короче, сӯхтем, ами охири бизнес монда, сӯхтем. Хай, ҳеҷ гап надорад, ӯ бисёр насӯхтем. Исмоил бародар, хуб аст, Худованд меша, алҳамдулилло, раҳмат. Салому алейкум. И кафеи Тоҷикистон чӣ шуд? Кафеи Тоҷикистон снос да ғалтид, банкрот шудем. Короче, каферо распаться кардан. Гу о кафеи Тоҷикистонам, короче, кандан, дома кандан, уже доми нав сохтисан ҷошта. Мо мехоҳем ай Россия ҳаҷ бирем, ҳаҷи фарзӣ 5200 доллара. Салому алейкум, Исмоил, номерота як бори дига оҳиста оҳиста такрор кунед. 400 00 95 25, номери Тоҷикистона: +992 400 00 95 25. Тез тез мерафтем, ба Худо, басш кардӣ, дига нарафтем. Хайр, Аллоҳ баракаттон тия, бародаро, шумо хизматҳои сахт кардаген. Разбори тоҷико ҳамонҷо чӣ шуд? Разбори кира мека, ки разбор кардай? Салом алейкум, ака, шашлик, шашлик чӣ, ака, хилши гап нағз чӣ, ака, ту куҷоеро обод мекунӣ, баъди худат одаморо одамо ҷазираш мекунанд. Пай қадам нағз да, пай қадам нағз. Ман обод мекунам, мебиён, ҷазир мекунанд, шаба чапа мекунанд шаба. Умар чанд сумай ҳозир, ҳоҷӣ? Умра, умра ай киҷо? Ай Россия 1300 доллар. Бародар, духтари то 18 набоша метон? Не, не, наметавонад, худаш тоқа наметавонад. Ҳоҷу, ҷавоб те. Чӣ ҷавоб тиём? Ҳамо блогеро чӣ охи оят? Намедонам, ростӣ, ман дар ӯ темаи ваё вообще ягон чи маълумотам надорам. Ҳамин ранги шумо дар интернет дидагим фақат ҷангошона. Ҳамун интернетда дидам, ки ҷанг шудесиян, бугу бугу шудесиян, тамом, ранги шумо. Ӯ темаро ман намедонам, дар ӯ бора маълумотам надорам. Ай ТЖК, о, ай ТЖК 14 000 сомон. Бале, ака, бошӣ дар яктаи, Худованд имоната пурқувват гардонад, омин. Қатъи кӣ метавона бирава? Қатъи марҳамаш, қатъи шавҳараш, қатъи падараш, қатъи бародараш, қатъи додараш, қатъи тағошам омода метавона? Қатъи додар, қатъи тағош, бо қатъи ки, қатъи амак, амакшам қатъи метавона, қатъи амакаш. Ҳа? Охи, ҳамин маҳрам кӣ меша? Ина ака, додар, шавҳар, бачаш, боборам меша, тағо, амакам меша, тағорам. Ина фаҳмидем. Короче, шавҳар, бача, додар, ака, тағо, амак. Зан агар шавҳар надошта бошад чӣ? Қатъи ака, додараш, тағош, амакаш, бобош, оташ. Зан Исмоил додар, ҳамин бо гап бояд бирояд зуборуш. Акай, Москва ба рубле чанд сум меша? Умра чанд сум меша рублеи қатъӣ, ҳоҷӣ? 1300 доллар рублеи чанд сум меша? 1300 доллар рублеи чанд сум меша? Ман намедонам, Гугл дорен, дар Гугл занем бинен охи. Симиган фиришти 108 000, 108 000. Симиган фиришти ба пеш. Саломат бош. Салом алейкум. Ами билет ба якум числоро чанд сум боша? Ай киҷо ба киҷо? Ҳама шавҳардоро наметавонанд рафта ё то 18? Ҳамаш. Е, шавҳар дошта бошӣ, метавонӣ қати шавҳарат омада. Раҳмат, брат. Виза дорум, чанд сум мешавад? Короче, виза, пули визата 1200 доллар, пули визата минус мекунам. Ҳа? 99 000? 99 000, короче. Метавонем ёфта соҳибша паспорт. Хайр, акина Аллоҳ медонам, мо сабаб мегирем, мепартоем уша дига. Салом алейкум, ҳоҷа, ҳаракат кун, ёд гир дига, барои гӯсфандхарӣ переводчик дар. Э, ман дар ҳамин умуман переводчик дар кор нест. Ман ҳамин забони тоҷикии худмон қатъи лавзи любой тиша иншоалло мерам. Медром, разбора мегирам, фаҳмид, фаҳмид, нафаҳмид, раиси. Ҳоҷи, дига Питер намери? Не, Питер намерам. Коля тоҷика бурдам, брат. Бале, бале, амирӯз маҳкам, амирӯз дар хок супурдам. 18 сола нест, 18 сола набоша, охи ман намедонам, наметавонам омада. Ай Тоҷикистон моҳи Рамазон чанд пул мешавад? 18, короче, 18 000 сомон мешада, короче. Ака, ҳамун касои пештона якра пурсен, хондани курени кролик боша, ҳарфуш савобуш чени Қурони арабӣ ҳаст. Мега ки, короче, ака, нестай, не, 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 мега набуда. Арабӣ ҳар як савоб, ҳар як ҳарф 10 савоб аст. Дар арабӣ ҳар як савоб 10 савоб. Короче, ҳами ҳар як ҳарф 10 савоб дошта. Исмоил додар, ман худам нисбати худат нияти бад доштум, маро бубахш. Аллоҳ бахшатона, бародар, ман киюм, як инсони оддӣ. Ба худо, ай навистана девона кардӣ, ҷавоб наметӣ. Ҷавоб додисам, немаат наомад смс. Чӣ навистондеси? Ягон бор намебиёдамо. Ака Исмоил, зан дошта бошӣ, дуюм зан бигирӣ, ҳеҷ кара нагӯӣ, дар дини ислом ҷо. Э, ман муллоум ба шумо, шумо як саволое метиҳед, ки 10 зан гир, нагӯ занта, занат фаҳма, қаврта мекунад. Эй, тоба кун, як чизое ман пурсидам, ман ба шуморо ягон гир, охи бо ягон хоҳарай апай дошта бошам, моро гу гирем. Ине бародари дигари бо зан гирай, охи. Мега ки дар Ютуб мега ки, короче, зан гирӣ, мега, короче, зан гирӣ, зану занат нафаҳма, мега, чӣ хеле, короче, зани якум. Салом, шерина, зинда сарбаланд бошӣ, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон боша. Чӣ хели договор? Бо занак договор мекунӣ? Масалан, агар ки занаш вақти зани якумаш вақт шавҳар баромадан, агар шарт намонда бошад, дига зани дуюм намегирӣ гуфта. Бой, хеле шартҳорам ҳастай. Ин хел чиликтай хеле кунӣ, ба шартша қабул кунӣ, чӣ намеша? Охир гудакида қайчӣ мекардем, ба ягон қасам мехӯрдем, мегуфтем, дуруст нест, намеша хеле. Шоҳидоро пул хати уговорить кунӣ, чӣ намеша? Меша. Ми шумо мулло намеша мега, хитон гирифтестен думадо. Намеша мега, хитон мегирем, ӯро мега, намеша, шумо нагирӣ. Худшон мегиранд, ривоятша меёванд, навбати мо омаданда меган, намеша, нагирӣ шумо. Якум зан мегирем, мо договор намекунем, охи. Шумо шариат шароит дора, чӣ надора, шарт надора. Ин мардак шарт гуфтеста, мега. Саволо бисёр шуд. Салом бошӣ, бародари азиз, саломат бошӣ, ака. Гапҳои ора аҳамият, ба гапҳои гуфтагӣ против нашавад. Исмоил ҳамноми бачаам. Мия, Аллоҳ нигаҳбонат бошад, дар ҳаққи мо дуогӯ бош. Гап нест, иншааллоҳ. Худ ин саволое ки зангирӣ дораку мегӯянд ку, ай кордон напурс. Ҳоҷӣ, худу чанд зан дорӣ? Ман ҳамин як зан дорам. Ман метарсим ай занам. Зани дуюм гирифтан да гирда намекунам, яки яки овоз нест меша. Чуа, салом, ҳоҷӣ, ай Тоҷикистон чанд сумай рабли ҳаҷ? 14 000 сомон. Салом алейкум, сози, ай гулаки 2 сола чанд сум меша? Гулаки 2 сола чанд сум меша ай Москва? Гулаки 2 сола ай Москва. 2 сола гузаштагӣ бошад, дига як рӯз ай нархи программа минус 450 доллар. Агар то 2 сола бошад, дига 300 доллар. То 2 солара 300 доллар, ай 2 сола то 12 солара? Ай 2 сола то 9 солара. Ай 2 сола то 9 солара 450 доллар скидка. 800 доллар меша, э, 850 доллар. Ай 7 сола то 12 сола 300 доллар скидка, 1000 доллар меша. Эй, короче, саром айрон шид. Яташ сесад чанд доллар? То 2 сола 300 доллар нархаш. То 2 сола 300 доллар. Аз 2 сола то 7 сола 850 доллар. 850 доллар ай 2 сола то 7 сола. 7 сола то 12 сола 1000 доллар. Ай 7 сола то 12 сола 1000 доллар. Ин фақат обычный программа. Ман ранги ту пулдор бошум, чорта. Э, сағира, ман ки ҷо пул дорум, қарздори маҳшарам, сағира. Ҳамин шумо як чи неким, ҳамин мана гуфтеда, қавристон пул дорум, нав банкрот шудам дар Тоҷикистону дар Россия, бизнесом ҳама ай байн рафт. Пул дар қавристон, пул нест, пул адо, бозор халос, пул нест. Салом алейкум, айбу арақчини турдор ай киҷо? Ҳамин арақчини турдор ҳамин бозорда пурра. Ниминоро меги, ними арақчина, ними хеле арақчин ин бозорда пурра. Чанд сум ҳамин, чанд сум буд? 10 риёл, 10 риёл. Ака, ҳаму ҳоҷӣ чанд сум қарз дора, ака? Эй вай, пуршка. Салому алейкум, айму арақчин Исмоил, ҳаққи ғарибо, мо ғарибо дуо кун. Гап нест, худоро шукр гӯ, пулдор мешавӣ, ҳоҷӣ. Иншаалло, пулдор мешавем, иншаалло. Ман ношукрӣ накарестам, не ки мо туро бой мешуморем. Ай гап занид мо ай муомилат. Саломат бошӣ, зинда бошӣ. Э, ин Москва ҳамаро банкрот каде, налогоро бардошта. Э, дафш кинен ами. Апай Мариам, салом алейкум. Дафш кинен, намеша, хезем биёен, охи, як кори дига, як ҷои дига. Охи, ами шуморам қапиден, шиштен аму Россияро, Москваро. Сари зилфи ту нашуд, сари зилфи дигаре рафтам, як ҷои дига бо як ҷора отахон мегирен, мешинен. Охи, бо иҷаш нашуд, бо як ҷои дига. И бача, ами як ҷора меқапен, меистен дига. Ами Россия нашуду Москва нашуд, нашуд, хеб биё, як ҷои дига рав, охи, бо надорам. Ака, ҳамри ман бори қурутовхона дошт, авиакасса доштену ҳиҷома доштену кору бортон да ҳама бизнес бизнеса парфтум омадум, ҳеҷ бало назадаем. Ина, алҳамдулилла, гаштам соқу саломат, шукр, тавба кардам. Худо, нашид, нашид гуфта мешинем ба нашид. Хеб зан биё, фикрта банд кара мести дар уҷа, хеб биё, як кори дига ки ҳичи нашид. Рӯзи навбати пода 200 сомонӣ шидай дар Тоҷикистон. Як навбати пода мери, 200 сомон мегирӣ, 250 сомон мегирӣ. Ду навбати пода меру мебиём, як линчорд, як бушка руған мегирам, тамоми моҳашда хӯрока ҳаста, мезанам хова. Ту хайб қапидеси? О, хайб қапидеси, мурдум барои хайпа. Манда хайб дар кор нест, Худойдод Сабиров, хайб дар кор нест манда, бародар. Безор муборак эфир. О, салому алейкум, Раҳмон, салом. Ака, куҷоди худат айни ҳол? Дар Макка. Хай, мина сам дели рост намегум, охи. А бача, нашид, партои раве, як ҷои дигаш раве. Нашид, як биёе ватани хидмон, алҳамдулилло, тинҷ як кор мекунӣ. Нашид, бо мери Қазоқистон, мери Европа, мери дунёра давтуна. Мардум Корея рафтесай, гуфтию гапо, Германия рафтесияну кин киҷо рафтесия. На, бача, рӯз дидум як видеоро, мардум Индонезия гаштесай. Индонезия коркунӣ рафтиян мардум. Мардуми Индонезия ҳамаш дар ҷоан. Тоҷикои худмон Индонезия коркунӣ рафтиян. Чанд сум боша ойликошон? Рӯи ҷовидон дар ҳақшон дата шифои оҷили комил тия, бародар. Ман метавонам телефонам бе ютуб ҳамсӯҳбат шавам? О, ватсапам дар. Салому алайкум, ягон ширкати хуб барои умра кардан тавсия диҳед. Ҳамин ширкате ки худам кор мекунам, ҳамин ширкат биёен охи, Рамазон Тур. Ширкати Рамазон Тур ҳама бо худум ҳамиҷадон. Худум дар пештон. Дар ҳаққи муҳоҷирот дуогӯ бошед, шумо дар замини муқаддаса, иншаалло. Иншаалло да аммо арабӣ навиштагиро баланд не я в тебе ҷин, в тебе ҷин нависанда, худи ҷин. Бародаро, эфира кишем, а хайрхуш кунем, панотон ба Худо. Бо гуфтию гапҳо то суҳбати дидор. Чанд минути дига монда? 8 минути дига монда ба як соата. Ё 8 минути дига гап занем, бакишем. Ча? Э, хока кор намекунам, ака. Эфирум часпидеса, чё часпидеса боша? Гап нест, ака. Саломат бошед, ҳама харай навистае касе. Салом, салом, ва алайкум ассалом. Соз шудак? Эфирум соз шуд? Салом, акаҷон, Худованд умри дароз бинӣ. Ака, номерои Раҳими Ғармира э, ман номери Раҳими Ғармира надорам, э, шумо фаҳмид. А бача, шумо чӣ фикр мекунед? Ман худам чота чихелеш дестам. Ятш мега ки номерои Раҳими Ғармира те, ятш як чизи дига мега. Хона тема гуфт, хона харма гуфт, чӣ гуфт? А бача. Ман аз ҷои шумо худма як бор бинам, чӣ хеле метофта бошум. Раҳмон Раҳмонович, салом алайкум, ва алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом. Ака, связот соз шуд. Ина номерора гирен, сушат кунен, як самолёт дорум. Ваҳ! Ака, ҳамин номерои мара ҳоҷида тие наменем боша, болола навистам номерома. Салому алайкум, ака, сози коросоза. Ака, ҳама харай гуфтанӣ будум, ҳама созай, бахшиш агар Сахраси. Не, не, ҳама ҳама садай. Беташвиш. Салом, Исмоил, Москва да столовый да фрукты. Москва да надоштум, Питер да доштум, о Коля Теҷикира паронда бошам. О, парондия. Салом, ва алайкум ассалом. Худут беҳтарин сухан кардед. О, Худо раҳматшон кунад. Бале. Нозанин Кадирова, салому алайкум. Кифто шишта, кифто шишта. Ҳоҷи бобо, хуш ба ҳолат, беҳтарин инсон нест. Саломат ва дигар Питер намери, яка не, Питер халос. Ассалому алайкум, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бехи бист. Чӯта кифтон дар кард, бовар кун. Хафа намешавӣ, хел хел бестон, хафа намешавӣ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сози хубе, тинҷаин. Кам кам машқ кардастем, алҳамдулиллоҳ, кардастем кам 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 кам. Диета думози хароб кардастем худмон. Москва даи ҳиҷома бегӣ. Э, Маккадам. Ай, аз пушт. Шумо бародаро кай бас мекунед ҳамин гапотонро, ман намедонам. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом. Салом алайкум, ака, дар ҳаққи ака коллеҷа поли маҳкам карди, дигар хурдохона надорам. Не, надорам дигар, тамом. Дар хонаи Омин, иншалло, иншалло. Салому алайкум, ака, дар ҳаққи ака коллеҷ иншалло дуо мекунем, чун не. Бале, бале, бизнесҳо поли халос. Қори кори гузашта шавад. Ака, дар ҳаққи мо ғарибо дуо кунед. Иншалло дуо мекунем, иншалло. Таваллуди чанда бошӣ? Таваллудум 93, 1993. 33 солам, 33 сола. Худованд аз шумо розӣ бошад, беҳтарин инсон ҳастед, халқ мусулмон мерасад. Саломат бошӣ, раҳмат, саломат бошӣ. Салом алайкум, ва алайкум ассалом. Дар бораи Коля ягон равшанӣ медодед, зани бо астағфируллоҳ. А бача нанависед, хеле хуб. Як хона 1300 доллар. Бародар, мо шуморо ягон сухан надорем. Саломат бошӣ, чӣ гап шуд, бизнеса бас кардӣ? Банкрот шудам. Э, не, бизнес сура, ҳозир ман як дам гирифтесем, ҳолати оромӣ дорам. Авиакассам бизнесиш рафтеса, авиака ягон ҷо. Авиакассам бизнесиш рафтеса. Салому алайкум, ай ман 7 сол майда будай. А, зинда бошӣ, бародар, саломат бошӣ. Дар ҳаққи мо ҳам дуогӯ бошед, Худо нигаҳбон. Омин. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Устози талаффуз ҳарфи з мекардем, махраҷшам фаҳмидем. Чӣ мегӯӣ? Цветок, ту чӣ гуфтиси? Ҳоҷи Комрон чанд сола буд? Ҳоҷи Комрон 91 буд таваллудаш, намедонам чанд сола мешавад. Бародар, ҳоҷи ҳичи корушам хеле имкон. Кору бор соза хубе мешава. Ман ака савол гуфтанӣ будам, самолёт шуд, номерои ватсапам пага иншаллоҳ ҳуй мешава ватсапи пурс. Падару модарам беморанд. Шавҳар кардам розӣ. Чӣ? Шавҳар кардам розӣ нестам. Кори хато кардам, илтимос. О, розӣ набоша, ганда кори хато кардӣ. Я бача, шавҳар розӣ, худо э бача, ҳаққи шавҳар дар пеши ту, ай падару модарта боло. Занҳо, фаромӯш накунед, нисбати шавҳаратон беэҳтиромӣ накунед. А бача, шумо чӣ кардистен? Э, накунед хеле коро. Ай мо 13 сол калон. Ҳоҷӣ аз чӣ шид? Парондан шад дар ҳаққи мо, гап нест. Саломат бошӣ. Бародар, дар ҳаққи зиндониё дуо кун, мо дар зиндони Россия. Аллоҳ зиндониёро осон озод гаштана насиб кунад. Ассалому алайкум, ҳоҷи Зезе, чӣ шид зибор сар? Вай зиборо ман сар наметавем, вай зиборо бародарое, ки ҳамин система да ҳастанд, акаи Мансур авоё авоё мекунанд. Ҳоҷи, ту одами беҳтарин. Бале, 18-умда билет Питер, Душанбе чанд сум? Бародар, билет авиакассам пурс, авиакасса Исмоили Тоҷик, рақамҳои Ватсап +7 952 225 69 33. Ака, ягон ҷои кори соз намедонӣ? Кори собур боша, иншоалло. Дар худо кун. Дар кадом шаҳр, бародаро? Панотон ба Худо, Алло нигаҳбонтон. Саат медонед чанд шуд? 22:09. Соат 22:09 шуд. Ман гуфта будам, ки то саатҳои 22-ра бояд гап занам, 10 минути дига зиёд шуд. Ина соат 22:10 шуд. Короче, 10 минути дига зиёдтӣ гап задем. Бародаро, панотон ба Худо, ман давай баромадам. Чӣ гуфтӣ? 133 нафар, Алло нигаҳбонтон. Хобҳои нағз ҳаматона. Барори кор, бо алоқа дем. Давай. О, отказ кардам. Аммо занг надодам ба Худона. Ёрдам шаб бояд бепаридем ку.